салом дӯстон, боз як барномаи нави дигар барои пул коркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, дар инҷа установид ва открыть в приложении Google Play нишон дагия. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем, бозия дар Play Market нишон мета, установка мекунем ва мекушоем. Вақте бозиро кушоидем, муро забонҳоро нишон мета. Се намуди забон ҳастаи англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Англисиро интихоб мекунем, Next-а интихоб мекунем. аз тарафи дасти чап поён да галочка мемонем ва Content with Google Account интихоб мекунем. Бо воситаи Google Account регистратсия мекунем дар бозӣ. аз тарафи дасти чап поён да Skip интихоб мекунем ва разрешита интихоб мекунем. Yes, I agree интихоб мекунем. Тамом, мо дар барнома регистратсия кардем ва мегзарем ба таври пулкоркунӣ. ва дар инҷа аз тарафи дасти чап видеои кӯтоҳ, аз тарафи дасти рост видеои дароз. Мо видеои реклама тамошо мекунем, пул кор мекунем. Видеои кӯтоҳ кам пул кор мекунем, дар видеои дароз боша пули бисёр кор мекунем. Бонус ревар дорад. дар инҷа мо 20 реклама ки тамошо кардем, дополнительный бонус пул кор мекунем. видеои кӯтоҳ тамошо мекунем, реклама тамошо мекунем ва ина мо пулмона кор кардем, Collect Reward интихоб мекунем ва бонусам кор кардем, барое ки ман 19 реклама тамошо кардагӣ будам. ва ҷое ки Tap Offers нависагӣ, дар инҷа аз тарафи дасти чап мекушоем якимша. дар инҷа бозиёро нишон дагӣ, бозиёро установка мекунем ва пул кор мекунем. инҷа нархошро нишон дагӣ ки кадомаш чанд қадар нарх дорад. ва ина бозии Brain Test 24000 point, яъне 24000 танга мода метад. тангаи пули ҳақиқия. ва дар поёнаш нависагӣ ки чӣ кор кардан дар кора ки чанд қадар раунд мегзарӣ ба танга кор мекунӣ. ва тарзи дигари пул коркунӣ боша сурвеса интихоб мекунем. инҷа саволу ҷавобҳо ҳастаи ва ҳозимада саволу ҷавоб нишон додисай ва шумо да агар саволу ҷавоба нишон дод, саволу да ҷавоб мете, пул кор мекунем. аз тарафи дасти рост инҷа дам бозиҳо ва барномаҳоро нишон дагӣ. агар уҷа бозии барномаҳо тамом шидаг, дар инҷа метавонем бидуре установка кунем, бозӣ кунем ва пул кор кунем. инҷа мо метавонем бозиҳои тоқара, яъне игриа интихоб кунем. фақат бозиҳоро мо да нишон мета, ёки веба интихоб кардем, бозиҳои бо воситаи интернета нишон мета. мо установка намекунем, через интернет бозӣ мекунем, пул кор мекунем. ин барнома реферални ссилка дорад. реферални ссилкамонро копировать мекунем, копи линка интихоб мекунем, ссилкаро дӯстонмонда роӣ мекунем. кадоме ки ба ссилкаи мо регистратсия кард, 20% барои як касе ки ба ссилкаи мо регистратсия мекунад кор мекунем. вақте ки ҳамин барнома пул гирифтак, 3 сент мо кор мекунем. ва тарзи дигари пул коркунии ютуба мекушоем. дар инҷа дар поён 22000 интихоб мекунем. видеоро дар ютуб мода нишон метад. видеоро тамошо мекунем ва мода сообщение меояд. ина мода сообщение омад ки шумо заданиро иҷро карде ва 10000 танга кор карде. ва меоем обратно дар бозимон, дар барномамон. дар инҷа нишон дод сообщение да нависагие ки шумо 2000 танга кор карде. метавонем дар Telegram подписаться кунем, пул кор кунем, ёки дар TikTok подписаться кунем, пул кор кунем, ёки дар Instagram подписаться кунем ва 10000 танга кор кунем. ва сурвеса интихоб мекунем. дар поён дар инҷа бозиҳо ва саволу ҷавобҳо ҳаст ки мо бозиҳоро установка мекунем, ёки дар саволҳо ҷавоб метаҳем, пул кор мекунем. ва ҷои Tap Service аз тарафи дасти рост интихоб мекунем, ҷое ки знаки кабутай. дар инҷа саволу ҷавобҳо ҳаст. агар шумо да саволу ҷавобҳоро нишон мета, дар саволҳо ҷавоб мете, пул кор мекунем. ва Offers интихоб мекунем. дар инҷа барнома ва бозиҳо ҳаст ки мо установка мекунем. барои ҳар як барнома ё бозие ки мо установка мекунем, 2000 танга кор мекунем. ин 2000 интихоб мекунем. барномаонро дар Play Market нишон мета, установкаш мекунем. 5 дақиқа ки кор кардем, 2000 танга кор мекунем. тарзи охирони пулкоркунӣ бошад. дар инҷа мо реклама тамошо мекунем. вақте реклама тамошо кардем, дар ин бозии моро иштирок мекунем ва вақте биридем 2 сент кор мекунем. барои пуломона гирифтан аз боло знаки кашлока интихоб мекунем. дар инҷа кашлокҳоро нишон мета ки мо метавонем дар ҳамин кашлокҳо пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Gcash, Dana, Advocash, Amazon, PayPal, Perfect Money ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем дар ҳамин кашлокҳо бигирем. минималкаш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомони тоҷикӣ мешавад. 3.4 сомон ки кор карде, пулотонро метавонед дар ҳамин кашлокҳо бигиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.